1 2 3 ana do'ston aziz tomosha qiling. Shurboy guzpandi do'ston aziz kallapocho tushida esa tomosha qiling. Marhamat. Shurbo da benim do'ston aziz shurboy kallapocho guzpandi. Do'ston aziz in shurbo romo ana bu garelka pazonda tomosha qiling do'ston aziz. Universalniy garelka ay atrabotka гармекунад. Марҳамат, ин нафақат барои шурбо, барои гов гӯспандам ем тайёр кунед мешавад, барои самовар, авқот пазондан, барои катёло универсалне тамошо кунед. Атроботка вентилятор дора, ҳам тамошо кунед чхел алова баландиша тамошо кунед сонад, чхел баландиша. Экономичная дӯстон азиз, дар 1 соат агар пони баланд кунед 1 литр қати 35 минут дар мегирад. Средни дамони то 40 минут 50 минута. тамошо кунед чиқадр ҷӯшидааст. Марҳамат шурбо да бенсон азиз. Дар инҷо ина тайёрмон ҳаст дӯстон азиз, тамошо кунед. Универсални гарека дарозиш 1 метр. ин гарека мо дӯстон азиз то қати кор мекунад. Вентиляторш 85 ватт дӯстон азиз, 100 ватт ҳам нест. гӯё ки як расходи телевизор дӯстон азиз. шумо агар свет надошта бошедам як аккумулятор мегиред, як переобразователь ҳасту қувват зиёд кунад. ай ҳама монда бемоло шумо истифода бурдан мегиред. 85 ватт экономичный дӯстон азиз. 100 километр доставка дорем бесплатно дӯстон азиз. рақамҳо дар зери навбат ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат мекунед. универсални гарека барои тамоми шароити хонада истифода барои мешавад. авқот пазондан, чой ҷӯшонидан, барои катёло, барои года ем тайёр кардан, ҳама чизе да боша истифода бурдан мекунед. бисёр кас харидага медонанд. фикротан бемор дар комментария нависед дӯстон азиз. нархош 1100 сомон, 100 километр доставкаш ройгон бесплатно равон мекунед дӯстон азиз. универсални гарека отработка қати, яъне ки мошина маслаш алиш мекунед. ай ҳамон дар мегирад дӯстон азиз. 1 литр қати ай 35 минут сарша то 50 минута бемалол дар гирифта мегирад универсални гарека. касоне ки ба дар кор бошад, марҳамат, рақамҳо дар зинавон ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат кунед. саломат бошед.